бинобар иттилооти бозрасии давлатии автомобилӣ касое ки ба воситаи фурудгоҳи Самарқанд 300 сомон то 500 сомон фарқ мекунад. Ӯ қадар пули калона дар бар намегирад. ширкати шифофармо барои шумо доруҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва доруҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Чӣ хеле ки медонем тӯли чанд рӯз шид ки мо комментарияҳоро нахондастем. Худо розӣ боша, аз пагоҳ боз комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Чӣ саволе ки дорен дар ҳамин видеорам бинависонен, ҳатман дар видеои оянда ҷавоб мегирем. ахборотҳои нав ба баҳри шумо пешниҳод мекунем. эълони 4 рӯзи роҳбандӣ дар вилояти Суғд аз кай ва дар кадом шаҳру ноҳияҳо. мақомоти идораи бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти Суғд қайд намуд. бо нашри як эълони расмӣ дар бораи баста шудани ҳаракати нақлиёт давоми 4 рӯзи оянда дар кӯчаҳои шаҳру навоии Суғд хабар медиҳанд. яъне ки шурӯъ карда аз рӯзи 13 ноябр то рӯзи 16 ноябр дар чандин кӯчаҳои вилояти Суғд роҳҳо баста мешаванд. бинобар иттилооти бозрасии давлатии автомобилӣ санаи 13 ноябр кӯчаҳои марказии шаҳри Бӯстон, шоҳрои Хуҷанд Конибодом то гардиши Коргаз, кӯчаҳои бо номи Исмоили Сомонӣ ва Гагарин дар шаҳри Хуҷанд, кӯчаи ба номи Ахмедови, ҷамоат Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва инчунин рӯзи 14 ноябр бошад ҳаракати нақлиётро кӯчаҳои марказии шаҳри Гулистон, Ғафуров ва Гагарин, Ҳувайдуллоеви шаҳри Бӯстон, ҳудуди ҷамоати ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров баста карда мешавад ва дар рӯзи 15 ноябр бошад Бобоҷон Ғафуров, Исмоили Сомонӣ, Камоли Хуҷандӣ ва охирон рӯзе ки роҳҳоро баста мекунанд шаҳри Гулистон, Шоҳроҳи Ғафуров, Урунхоҷаев, ҷамоати Унчӣ ва дигар кӯчаҳо. дар ҳама кӯчаҳое ки роҳҳо баста мешаванд мо номбар карда баҳри шумо пешниҳод кардем ва мегзарем боз ба қисми як ахбороти нави дигар. дар ҳамин ҷа як чиза қайд карда мегзарам. касое ки дар Москва ё ки Московский област қарор доранд ва мехоҳанд ки границаи Қазоқистона бигзаранд, пас рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай ҳатман занг бизанен, айноми ман муроҷиат кунен, шуморо бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон бурда меёрад. ҳатман занг бизанен. барои сокинони вилояти Суғд парвоз ба Москва осонтар карда мешавад. ҷорӣ шудани хатсайри нав миёни Русия ва Узбекистон ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад ки масрафоти онҳо барои сафар ба Москав ба маротиба кам карда шавад. яъне ки миёни ҷумҳурии Узбекистон ва Федератсияи Россия хатсайри нави парвозӣ роҳандозӣ карда шуд. ширкати Ютер шумораи парвозҳоро дар масири Москав Самарқанд зиёд мекунад. дар ин бора дар вебсайти расмии ширкати ҳавопаймоӣ хабар дода шудааст. яъне ки ширкати ҳавопаймоии Ютери Федератсияи Россия рӯйхати парвозҳои хичақ ба шаҳри Самарқанд зиёдтар мекунад ва зиёд кардани рӯйхати парвозҳо ба Самарқанд ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам метавонад ки фоидаи хичақ бирасонад. аз хотире ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мекунанд ба воситаи дигар давлатҳо ба Россия сафар кардана, аз ҷумла метавонанд ки ба воситаи Самарқанд ба Федератсияи Россия бо нархи арзон сафар кунанд. парвозҳо рӯзҳои душанбе аз 14 ноябр ба нақша гирифта шуданд. яъне ки аввалин парвозҳое ки хатсайри нав роҳандозӣ кардагия аз 14 ноябр шурӯъ мешавад. бо назардошти 3 парвози фаъол акнун ҳар ҳафта ҳавопаймоҳо 4 маротиба рӯзҳои душанбе, сешанбе, чоршанбе ва шанбе ба парвоз шурӯъ мекунанд. яъне ки ширкати Ютер аз Самарқанд ба шаҳри Москва дар як ҳафта 4 парвоз муқаррар кардагиаст ки мо рӯзҳои парвозша баҳри шумо пешниҳод кардем. нархе ки фарқият мекунад вобаста аз фурудгоҳи душанбе. мисол мегирем, агар касое ки ба воситаи фурудгоҳи Самарқанд ба Москва сафар карданӣ мешаванд, назар ба нархи навои душанбе 300 сомон то 500 сомон фарқ мекунад. ӯ қадар пули калона дар бар намегирад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.